ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тj. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо ҳам хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар номераи имо ба ҳасаб роӣ кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба ҳасабтон подлиса кунем. Марҳамат, рафтем. Якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Шаҳбур гуфтагӣ аст. соҳибшона михел маълумот аст. маҳсулоти заминашон 8 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидор баня кухниш дар ҳамин дуруни хона ҳаст. гирди хона полни худ маҳкам, об светам позитсия недорад ки ошхона баня бо дар берун хона хайр ремонт кардагӣ аст. барадорон, агар хоҳем бо як ранг бо бадели худо кадам мегирен. даруни хона бораи зиндагӣ 100% тайёр аст. сирошро мегӯяд сум далакора мефурӯшем бо нархи 55000 сомонӣ. барадорон, ина айда дига хонаи арзон намешавад. деҳаи Шаҳбури ноҳияи Данғара 55000 сомонӣ. бо арзон ҳам мекунем. мега вариантҳои алиши ҳам аст. ба ягон мошин боша ё ки ягон замин аз тарафҳои шаҳри Бохтар, Қурғонтепа тарафҳо замин боша мегӯяд алиш мекунем. кадоми сум кати мегӯяд ани ки арзон мекунем, кадоми вариантҳои мошин кати алиш мекунем, ҳастай алиш мекунем. номерои Тоҷикистон аст ва номерои Россия аст. дар номерои Россияшон имо WhatsApp пайваст доранд. кадоми то ки мехарем марҳамат тамос гирен. аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро гузоред, дареқ надорем ва чӣ реклама ки шумо ҳам дошта бошед, ам хали хона, замин, квартира дар номерои WhatsApp намехироӣ кунем, мо фурӯшда эълонда мегузорем. деюм замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ гуфтагӣ аст. соҳибшон дигар маълумотша мегирен. 6 сотиқ замини маҳсулот дорад ки 3 дар хона, якта калидор баня кухни фундаменташ рехтагӣ аст. гирди хона мегӯяд полни маҳкам мегӯяд якта калидор бо фундамент рехтагӣ аст. хоб гирди хона полни худ маҳкам дар наздикиш мегӯяд балнисаи калон аст ва пеши мактаб мегӯяд наздики район ҷои беҳтарина мегӯяд. одамо полни худ гирдошда зиндагӣ доранд. дар инҷа об свет дорад, фақат мегирем холатона мевардорем. бо нархи 65000 сомонӣ мега мефурӯшем. бо арзонтара мешавад. назис ки дута рақамҳои Россия аст ва якта рақамҳои Тоҷикистон аст. рақамҳои WhatsApp-аш инаи ахиронгӣ даст ки 84 WhatsApp пайваст доранд. кадоми то мехарем бо арзонтара мекунанд. ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ. бародарон, марҳамат. 6 сотиқ замин, 3 дар хона, фундаментош қатъи калидорош рехтагӣ аст. лайкҳо бепул монем ва имконат бошад ҳамин навори моро силкаша дар WhatsApp мотон подлиса кунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. бародарон, қарор дорад дар ноҳияи Ховалин дар қишлоқи Чанор гуфтагӣ аст. соҳиббош. бародарон, дар суратош хонаош нест, не ки дар инҷа хона ҳаст. 50 сотиқ мега замин аст. мега 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор баня кухни верандашкати алохона анҷомхона баня, дута оғули 8 метра мегӯяд ҳаст. хона мега сертификат дорад. гирди хона мегӯяд полни худ ба сетка кати, яъне сетка кати махкам кардагӣ мегӯяд. бо боғ дорад. катиш мега заминшда боғ кардагӣ мега. уже 3 сола дарахтҳо шондагӣ аст. дарахтони уже боғи 3 сола барои ҷои гов мол кардагӣ мега. ҷои зура. хона ҳамаш тайёр аст. бо нархи 90000 сомонӣ мега соҳибшон. бо арзонтара мешавад. сертификат яъне ки ҳуҷҷати хона ҳамин замин 100% аст. дар сурати ҳозир яъне ки хонао нест, яъне ки айпеш мегӯяд ҳаста мега суратҳои хона тайёр аст, зиндагӣ мекунӣ. кадоми то маъқул карда бошед, рақамҳои Тоҷикистон аст. дар ин рақамҳо WhatsApp имо пайваст дорад. марҳамат, занг занед, дигар маълумотша пурсем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. бародарон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар қитъаи шашум гуфтагӣ аст. соҳибшон хонаи навсохта полни худ ремонт кардагӣ. 6 сотиқ замин дорад ки маҳсулоташ ду дар хонаи калон кардагӣ аст ки якта калидор баня кухниш дар дуруни хона аст. хонаҳо дар тирезаҳои нав, дар тирезаҳои пластикии нав ва кондитсионер, ҷои подвал, гирди хона маҳкам, хоб чойлуби ангури нав кардагӣ аст ва дарахт ҳам дорад. дар дуруни хона мега об ҳаст. ремонт дуруни хонаҳо ремонти нав кардагӣ. ҷои соза мегӯяд шаҳри Кӯлоб қитъаи шашум. ҳамаи одамо зиндагӣ доранд. боз қатиш як камазга санг панг ҳамин хечо агар хоҳем бо ягон чиз дига
мекунем. Сарошнома мефурӯша мегӯяд бо нархи 130,000 сомонӣ бо арзонтарам мешавад. Азиз муомилаи хуб дорад. номероша номерои Тоҷикистон аст, кор мекунад Вавилон ба кадоми то ки маъқул аст тамос гирем бо арзон мегӯяд хонаи навсохта ранги дуошона хона бурад бадрон 130,000 сомонӣ 6.2 дар хона ба някоимаш тайёр. Марамат дигар маълумот аз рақамошон гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аз сайёбарадрон қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ дар деҳаи маҳаллаи Навобод гуфтагааст наздикии раҳи ёвуна ки ёвун мегар амҷа амихел аст ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ деҳаё ки кӯчаи Навобод гуфтагааст соҳибшон. хоб 5 сотиқ замин аст ки 3 дар хона андохтагааст ки 2 дар хонаш мегӯяд ремонт кардагӣ 1 дар хона дигаш мегӯяд ремонташ нопурра мегӯяд. Отдельно ҷои ошхона ба няк кухнӣ дорад. Пеши хона хеле гарошкадагӣ гирди хона полни худ маҳкам. дӯстони азиз ятагон бор навеси калон дорад барои ягон ҷои мошинмония ятагон барои ледни мисол шиштанда. хоб сирош намега мефурӯшем бо нархи 150,000 сомонӣ бо арзонтарам мешавад. 5 сотиқ замин масо дорад 3 дар хона кардагӣ тайёр 2 дар хонаш ремонт кардагӣ 1 та дигаш нопура мега соҳибшон. 150,000 сомонӣ номерош номерои тисел аст кор мекунад. будам бадроне ки аз замин ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ ҳамин хел хонаҳо суроғ карда буданд ина барои шумо вариантҳои хуб ки бо арзона мекунанд. хоб марамат занг занед. шумо дам агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ квартира мошин мағоза чизе ки барои реклама бошад марамат сурат маълумот чорӣ кунем мо ин хел дар видеои оянда фурӯш реклама мекунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сайёбарадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Профсоюз гуфтагааст соҳибшон пеши Госфилармония гуфтагааст рӯпарӯи парки Миранико ҳамин хел маълумот аст. якхонага квартира аст ки дар дуюм ошхона қарор дорад 34 квадратни метр. обсвет ҳаст ошхона ба няк кухнӣ кондитсионер термис ремонти хона беҳтарин бо ҳамаи шароитҳои зиндагииш таъмин аст. фурӯхта мешавад бо нархи 280,000 сомонӣ мега соҳибшон бо арзон мекунем мега ё ки алишам мекунем мега ба ягон духонага сехонага мега болоиш пул метиҳем. ҳамин квартираҳое ки аз территорияи Душанбе бошад мега алиш ба духонага сехонага болоиш пул метиҳем. ба мошин ба хелчо алиш нам мешавад мега тоқа ба квартираҳое ки кадоме ки сумкати мехарам мега квартира арзон мекунем. тоқа одамони харидор метавонанд ки дар ҳамин рақамошон занг зананд марамат метавонед ки пурра маълумотро гирем бардони азиз бо арзон мекунанд. лайкора дареқ надорем монем ва навора подписа кунем. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аз сайёбарадрон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар Кӯҳнашаҳр гуфтагааст соҳибуш. шаҳри Кӯлоб дар Кӯҳнашаҳрда қарор дорад хай намедонам инҷа куҷое шумо аниқ қадар мегиред. 7 сотиқ замин дорад ки гирдаш хеле дарахтҳо кати маҳкам кардагааст бар пеши замин мегӯяд об мегзарад замини ҷои обия мегӯяд гирду ванашта мегӯяд одамо зиндагӣ доранд яки инҷа дар суратҳо маълум нест мегӯяд ки одамо дар гирду ванаи замин мегӯяд уже зиндагӣ доранд ҷои соза мегӯяд 7 сотиқ замин бо нархи 60,000 сомонӣ мега мефурӯшем бо арзона мешавад. дар ин рақамошон мега бояд имо ва сафам кор кунам мега дӯстони азиз хай кадомитон мехарен тамос гирен бо арзона мекунем мега агар ки ба кадомитон дар кор бошад. шаҳри Кӯлоб Кӯҳнашаҳр марамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сайёбарадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Шоҳмансур гуфтагааст 9 километр пеши бозорча. духонага квартира аз сайёбарадрон дар дуюм ошхона қарор дорад. доми 6 ошхона аст ки дар дуюмаш қарор дорад. 54 квадратни метр обсвет ҳаст ошхона ба няк кухнӣ ремонти хуб аст бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд мефурӯшем. обсвет мегӯяд пасияни аст отоплени пайваст дорад мегӯяд дар ин рақамошон мега имо ватсап пайваст дорем мега ё ки дар имо ватсап нависен ё ки прамой мега тамос гирен одамони харидор бо нархи 350,000 сомонӣ мега фурӯхта мешавад бо арзона мекунем бо ҳамаи чизи чорааш чизе ки дар ҳамин дурун аст бо ҳамаи чорааш мега ҳисоб мекунем. номероша номерои мегафон аст баъдро кадоме ки мехарад арзонтар мекунем мега метавонем пурра маълумотша гирем. аз шумо хоҳиш ки лайки бепул гузоред навора подписа кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сайёбарадрон қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар шаҳри Қурғону Тепа гуфтагааст соҳибуш. духонага квартира аст ки дар 5-ум ошхона қарор дорад 49 квадратни метр ки обсвет аст ошхона ба няк кухнӣ кондитсионер дорад. рӯпарӯи гимназия гуфтагааст рӯпарӯи
яъне ки гимназияи Аминҷон бардони азиз наздикиҳои Шабчароғ ва бозори Нихӣ мешавад. яъне ки хайбуд дигар маълумоти пурраша мегирен. Сарош намефурӯша мега бо нархи 250 000 сомонӣ бо маълумоти пурраша мега ба телефон метиҳем арзонам мешавад. Квартираи доми нав аст, уже омода аст, одамо зиндагӣ доранд. Инами хона ҳамаи чиzoш мега ремонтш нав кардага унитаз пунитаз ҳамаш нав оварда часпондагӣ аст. 250 000 сомонӣ номерошон мегафон аст. ба кадоми шумо ки маъқул аст марҳамат тамос гирен. шумо дам агарам хали квартира мошин ки боша марҳамат роӣ кунен реклама мекунем. квартираи фурӯшии навбатии Сайбаҳадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино ду гуфтага аст. кӯчаи Ҷабор Расулов 47 бардони азиз, яъне ки 33 микрорайон дар мешавад. откритый лестница дома. духонага квартира аст дар 4 ошина қарор дорад. 42 квадрат метр ки обсвед аст. ошхона баня кухни телевизор кондитсионер дорад. пеши ориентир мегӯяд, яъне ки китайский стена ҳамихел маълумот нависиянд. 33 микрорайон кӯчаи Ҷабор Расулов фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ мега соҳибаш бо арзона мекунем мега. хоб дӯстон хона бо ҳамаи шароитҳои муайян аст, яъне ки ҳамаи чизи чораш аст. кухни гарнитуру нихали стиральни машина отдельна ванна панамаш ҳастай. арзон аст, қимат аст. ин наша худотам хулоса кунен мега арзона мекунем мега. номерошон мегафон аст, кор мекунам, метавонед ки тамос гиред. квартираи фурӯшии навбатии Сайбаҳадрон ин нашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтага аст. соҳибшон рӯпарӯи заправкаи Фароз лаби роҳ мегӯяд, пеши аптека мағоза ҳамаш, яъне ки дар пешаш ҳастай. бо ҷои медицинский курсам дошта мега пешамида. якхонага квартира аст Сайбаҳадрон дар 5 ошина қарор дорад. 41 квадрат метр ки обсвед аст. ошхона баня кухни кондитсионер бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ таъмин аст. доми нав аст, уже ремонт ҳамаш тайёра, одамо зиндагӣ доранд. дар поини дом мега аптека мағоза ҳамихел чизост. райони Сино мешавад азиз. фурӯхта мешавад бо нархи 309 150 сомон гуфтага аст соҳибош, яъне ки 309 150 сомон мега ҳамихел нарх монд, яъне ки 309 000 сомон мешавад. бисёри бад гап намезанем, хайр маълумоти пурраша мегирен. номерошон номерои мегафон аст мега духонагам када мешавад. ва кадом то ки маъқул аст марҳамат метавонед ки квартира замонавӣ маълумотча гирен марҳамат. квартираи фурӯшии навбатии Сайбаҳадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтага аст. назди Сахват гуфтага аст. 63 микрорайон ҷои соза мега лаби роҳи Калонда. якхонага квартира аст ки дар 3 ошина қарор дорад. 24 квадрат метр ки обсвед аст. ошхона баня кухни дорад. ремонти хонаро мегӯяд нав ремонт кардагӣ аст мегӯяд. пеши супермаркети пайкар мегӯяд. пешашда мегӯяд мисол ҳамаи чизҳои лозимӣ аст. мактаб, бозор, яъне ки саддик ҳамихел чиз аст. мактаб аст, ҳамаш наздик мега соҳибшон ҷои соза лаби роҳи Калон. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ мега нархшай соҳибшон бо арзона мешавад. 3 ошинаи 24 квадрати метр. номерошон номерои вавилон аст Сайбаҳадрон, кадомитон мехарем бо арзонтара мекунем мега. нахай квартира нав мегад ремонт кардем омада аз пеш бинем мега ҷои соза мегад. ҳамаи чизш дар наздикиш ҳастай. хоб марҳамат занг занед дигар маълумотча гирен. агар шумо дар хали квартира хона замин бошад ёки мошин фарқ надорад, сурат маълумотча роӣ кунед, реклама мекунем. ин буд 12 хонаҳои фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.